ба мо хеле хуб гузашт, хушбахтона духтарон ва яъне ширкат кунандагони озмун ҳаминтар мо пешмеҳмонҳоро хуб пешвоз гирифтем ва фаъолона иштирок намудем ва ҳаминтар сазовори ҷой гаштем ва дар ин меҳмонӣ дар ин фестивал яъне дар дастархон шарбатҳо шириниҳо аз анор омода шуда яъне ба меҳмонон пешниҳод намудем ва ҳаминтар сазовори ҷои ин гаштем. чӣ тавре ки медонем бо унвони зани тоҷик аз анор метавонанд бисёр чизҳоро омода созанд. мисол метавонанд ки дар хӯришҳо истифода баранд ва ҳаминтар аз донаи анор гиёҳҳо метавонанд ки чизҳои шифобахш истеъмол кунанд. ҳаминтавр шарбатҳо тайёр карда метавонанд. ба мо ин анор чизи худ мебошад. имрӯз ба рӯзи фестивали анор ҳама духтарон ҷамъ шуда фаъолона иштирок кардем. فیض‌باری پیشوا مشهور گشت انارباغی ما.